акаҷонон нигоҳ кунед, BMW X5 омадагием ба подбор, да сайт мега ки мошин нозадаҳай, ҳама запчастиёш заводская бачо. Нигоҳ кунед, мебиёем, нигоҳ мекунем, бампер отличаться мекунад. Видите бачо, аз завод як хел вақт бамперо отличаться мекунад. Инера ҳуҷум мекунем бачо. Видите бачо, ин болтоша сарват кардагиан, зазороша подгонят кардагиан, видите, ин аккуратно нигоҳ кунед. Иҷашам нигоҳ мекунем бачо, болтош ҳар хела и болтора сарват кардагиан бачо. Боравай, ну талшнамер нишон метиҳад ки кришкаш ва талшнаш як хела нозадаҳай. Боравай, да талшнамерам бовар накунед, талшнамер як хел вақто рост мега, як хел вақто дурӯғ мега талшнамер бачо. Да мошин хайли хутона эҳтиёт кунед бачо, да панои худо бошед.